Салом бонувони зебо. Чӣ хеле ки шумо дар комментариҳо бисёр нависондед, ки аптачкаро нишон диҳед, ки аз берун мебиёяду баъд дар лабаш чӣ хел парпарак мечаспонем. Ҳозир ҳаминро ман ба шумо мефаҳмонам. Мана ин аз аптачкаи мо ман калон гирифтам барои он ки ман хе даҳани куртаро ки буридам, аз поёнаш боз горловинкаш мебиёд. Хас шумо бо экономична хоҳетон, экономична метавонед пора кунед, чени размерош гирифта метавонед. Мана инро ки вақте ки пушташ да флизелин клей кардем, 44 сантиметр гирифтам ҳаминҷа. Флизелина клей кардем, анакнун мерка мегирем. Меркаи мо гардан бояд тайёрш 17 биёяд, даҳани курташам бояд 17 биёяд ва инҷаш чанд қа майда биёяд мешавад. Калон зависит аз клиенти шумо, хе полукруг мекашем. Мана чӣ хеле ки ба шумо гуфтам, 17 сантиметр бояд тайёраш биёяд. Ман инҷа то инҷа 7,5 мондам. Вақте ки кушодӣ инҷа 15 мешавад. Бо аз бараш ки духтем, инҷа медарояд ку 1 сантиметри, қариб 1 сантиметр медарод, худаш 17 мешавад. Аз инҷа то инҷа тайёраш бояд 17 биёяд, ман 18 мондам ва ним кулла кашидам. Тарзи куллакашиашро мисол худатон хоҳед бориктарак кашед, хоҳед чуқуртарак кашед. Анакнун вай 3 сантиметри монда, ана хеле мешавад, да, ман бинед як борга. Анакнун 3 сантиметри монда, аз инҷо ман 3 сантиметр, 3 сантиметр чен карда, чен карда, чен карда мемонем ва хатои кашидагиатонро мечаспонеду ва аз болои ҳавай мебуред. Ана бонуони зебо, намихе 3 сантиметри мемонему, ҳамаша якҷоя хатоя часпонда, намихе нимкулла кашида, анакнун инро қайчиқати мебурем. Поёнаш барои горловинка ба мо лозим мешавад. Мана аптачка тайёр шуд. Акнун инро аввал дар пешак мечаспонем, дар қат мечаспонем, баъд парпаракша мечаспонем. Барои вақте ки часпондани ин рози флизелин қати клей карда дар қат часпонданда парпарак халал мерасонад. Барои ҳамин аввал инро мечаспонем, қадро утюг карда байнашро меёбем. Мана духтаро утюг кардам аз тарафи чапа, мана ростанаш и тарафа, и тараф чапа. Аз тарафи чапа намхе мемоне ки ҳамин чапаш хитона нигоҳ кунад. Баъд вақте ки аптачкара монданда, ирам ҳамин хе мемоне ки флизелини шуморо нигоҳ кунад. Анахе байна ба байн монда туғри мекунен. Пешакчаспонӣ ҳастай ку дар ҳар як видеои ман ҳастай. Анамхе бояд хо кунад. Инихе нею, манамихе бояд хо кунад. Флизелин шуморо нигоҳ кунаю, айқат тарафи чапаш. Вақте ки хе духтем, он тараф мегардад, тарафи ус мегардад, барои ин аз боло мебиёяд. Анамхе монда ҳозир бо флизелино ман мечаспонам, гирдо ба гирд медузам, ҳамаям ёш дар наворои пештара ҳастай. Барои ин ман инҷа навор намегирам. Вақти часпондани бо тура бо ман навор мегирам. Инамхе флизелинои зиёдтии боқимондора гирифтам, анамхе клей кардам, монда часпондум. Анака ҳозир ай болои ҳами подлапкаи мошина строчка мерам, каме каме дирноша мебурам, обработка карда тарафи пеш мегардонам. Инамхе мешавад. Мана бонувои зебо, вақте ки аз он тараф духтем, тараф гардонда, обработка карда, мана духтам. Анакун парпаракро мечаспонем. Парпаракро чӣ хел мечаспонем? Аҳамият диҳед. Ана ин парпаракҳо бояд тарафи боло нигоҳ кунанд. Манам хел. Мана ин дар тарафе ки духтагием ку, парпарака ришта давондаги, ҷои духтагиш ришта давондаги. Лаби анми аптачкада монда, анахе аптачкара яъне мекунем. Анахе лаб ба лаби ҳамин аз болои ҳамин дарзи духтагитон строчка меравем. Гирду ба мана тайёраш анахе мешавад. Акун оли часпондагӣ нестем. Анакун боз ҳамин хел монда аз болои анами хате ки боз шумо духтед, бо як борига мечаспонем. Ана, духтаракҳои зебо, шогирдои нав, подписчико, бонувои зебо, апаву хоҳаро, мана бинед, кокеткаро манам хел тайёр кардам. Обтачка аз тарафи берун ва дар лаби обтачка парпарак часпондам. Ана, дарунашда метавонед ягон хел хеле муҳра ё ягон гулча часпонед. Оз инро утюг мекунем. Ягон ҷо нофаҳмоӣ бошад, нависонед, хоҳарако. Ин аллакай дуюм куртае, ки ба ҳамхи ман шумода фаҳмондаистам. Қариб куртои ман ҳамаш яхелай, хоҳаро. Барои бо диққат то ахираша тамошо кунед, илтимос, мефаҳмед. Барои навшогирдо, илтимос, наворҳоро то охираша тамошо кунед. Баъд нофаҳмоӣ шуд, нависонед. Ман боз имконият бошад, ба шумо ҷавоб дода, онро пешниҳод мекунам, навор гирифта пешниҳод мекунам дархостҳоятонро. Ба ҳаматон барори кор, бурдбориҳо хоҳонам.